алфавити забони англисӣ аз 26 ҳарф иборат аст. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. як бори дигар ман мехонам. аз қафои ман шумо такрор кунед. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. такрор кардед? акнун дар ин ҷо ҳарфҳое ки бо ранги сурх ишорат шудаанд ман ба шумо мефаҳмонам. ҳарфҳои сурх ҳарфҳои садонок ва ҳарфҳои бо ранги сиёҳ ҳамсадо. дар ин ҷо як ҳарф Y бо ранги сабз ишорат шудааст. ҳарфи Y ҳам ба ҳамсадо дохил мешавад, ҳам ба садонок. гоҳ вақт ҳамсадо мешавад, гоҳ вақт садонок. хуб ёд гирифтед. мегузарем ба дарси навбатӣ.